тоҷикистон дар феҳрасти 29 кишваре ҷой гирифт ки дар давоми 10 соли охир бо рукуди шадиди озодиҳои сиёсӣ рӯбарӯ шудааст. дар феҳрасти вижаи созмони байналмилалии Freedom House хонаи озодӣ тоҷикистон дар мақоми 13-ум ҷой гирифт. ин созмон мегӯяд ки дар давоми 10 соли охир тоҷикистон аз гурӯҳи кишварҳои қисман озод ба кишварҳои ноозод ворид шуд ва аз назари нишондодҳои озодиаш 17 зина поин фаромад. дар ин феҳраст тоҷикистон баъди озарбойҷон қарор гирифта яке аз 4 ҷумҳурии собиқи шӯравӣ аст ки ҳамроҳ бо Украина, Русия ва Озарбойҷон қарор дорад. созмони хонаи озодӣ мегӯяд таҳқиқоти онҳо дар робита бо Тоҷикистон пастравии бештари нишондодҳои озодиро дар соли 2017 ба намоиш гузошт. Сараре Пучи, як муҳаққиқи созмони хонаи озодӣ рӯзи 16 январ аз Вашингтон ба радиои озодӣ чунин гуфт: мо дидем ки баъди тағйирот дар конститутсия дар нишондодҳои Тоҷикистон як пастравӣ ба мушоҳида расид. барои фаъолияти мухолифон ва мунаққидони давлат як соли охир хеле тағйироти ҷиддӣ ворид кард. вале дар ҳукумати Тоҷикистон мегӯянд арзёбиҳои созмони байналмилалӣ воқеъбинона нест. Абдулло Раҳмонзода, як узви аршади ҳизби ҳокими халқии демократии Тоҷикистон, ба рӯйхати кишварҳои ноозод дохил кардани Тоҷикистонро қабул надорад. дар шарҳи вазъи озодиҳои сиёсӣ вай гуфт: вақте ки гап дар бораи таъмини амният меравад, хоҳ нохоҳ ба хотири таъмини амнияти шаҳрвандон дар конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон низ дард шудааст ки маҳдуд кардани ҳуқуқу озодиҳо ба хотири таъмини амнияти давлат раво аст. пас агар аз ҳамин нуқтаи назар ягон маҳдудият дар ҳуқуқи шаҳрвандон ёки дар гурӯҳе ё дар чизе агар ба вуҷуд омадаки бошад, ман фикр мекунам ки ина на ҳамчун рукуди демократия, балки ҳамчун таъмини ҳуқуқҳои инсон, яъне ки ҳуқуқҳое ки афзалият дорад, пеш аз ҳама таъмини амнияти ӯ рафт додан дар кор. гузориши нави созмони хонаи озодӣ ки рӯзи 16 январ чоп шуд мегӯяд коҳиши фоҷиабори озодиҳои сиёсӣ соли 2017 дар тамоми манотиқи ҷаҳон мушоҳида шуд. созмони мазкур вазъи озодиҳоро дар ҷомеаҳои ҳар кишвар аз назари фаъолияти матбуоти мустақил, кори созмонҳои маданию шаҳрвандӣ, ҳизбҳои сиёсӣ, риоя шудани ҳуқуқи шаҳрвандон ва дигар меъёрҳо баҳогузорӣ мекунад. соли 2018 гузориши хонаи озодӣ ба таври вижа вазъи озодиҳои сиёсиро дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико мавриди танқид қарор дод. дар ин гузориш гуфта мешавад ки демократия дар саросари ҷаҳон мавриди хатар ва таҳдид аст. Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ба навиштаи муаллифони гузориш аз нақши суннатии пешбарандаи идеалҳои демократӣ даст кашида, Русия ва Чин фишорро дар кишварҳои худ афзоиш медиҳанд ва нуфузи харобкоронаи худро дар хориҷ густариш медиҳанд. созмони хонаи озодӣ ки дар Вашингтон ҷойгир аст, дар гузориши бо номи озодӣ дар ҷаҳон менависад дар саросари сайёра озодиҳои сиёсиву маданӣ хароб мешавад. Майкл Абрамович, президенти хонаи озодӣ, дар гузориш навиштааст ки дар муқоиса бо 10 солаҳои ахир ҳоло демократия бо буҳрони ҷиддитарин рӯбарӯ шудааст. ин арзёбӣ марбут ба интихоботи озоду одилона, ҳуқуқи ақалиятҳо, озодии матбуот ва ҳукумати қонун мебошад. вай мегӯяд соли 2017 ақибнишинии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико аз иҷрои нақши пешбарандаи ормонҳои демократӣ таҳаввулоти азим шуд. гузориш мегӯяд агар дар давоми 7 соли пеш аз ин дар ҳуқуқи сиёсӣ ва озодиҳои мадании ҷомеаи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико як пастравӣ мушоҳида мешуд, соли 2017 вазъ фавқулодда бадтар шуд. шаҳодати дахолати Русия ба интихоботи соли 2016 президентӣ, нақзи меъёрҳои аслии ахлоқӣ аз ҷониби маъмурияти президент Доналд Трамп ва коҳиши шаффофияти ҳукумат аз ин рукуд далолат мекунад. гузориш ҳокист ки дар баробари ҳамлаҳои ғайримунтазираи президент Доналд Трамп матбуот ва низоми додгустарӣ хомӯш буд. чунин вазъ метавонад ба сиҳатии демократия дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва ҳам мақоми Амрико дар ҷаҳон таъсири манфӣ гузорад, менависад Freedom House. дар ҳамин ҳол ба навиштаи хонаи озодӣ режимҳои худкомаи Русия ва Чин бо истифода аз фурсат ва ақибнишинии демократияҳои пешбаранда талош доранд берун аз марзҳои худ амал кунанд, дигар андешонро шикор ва кори сохторҳои пойбанд ба қонунро ба чолиш кашанд.